дуруд бар шумо бинандагони азиз сархати хабарҳос тақдим аз радиои озодӣ ва ман шаҳлои гулхоҷа дар студия ҳамроҳи шумо дар тӯли даҳ даққаи наздик бароятон оиди иҷрои даъват ба артиш дар якида ноҳияҳои тоҷикистон оғози фурӯши билет барои рафтуомади ҳавоӣ ба маскав ихроҷи як тоҷик аз фурудгоҳи алмато ба хотири надоштани коғази тиббии covid-19 ва мавзӯҳои дигар маълумот медиҳем дар рӯзи нахустини мавсими баҳории даъват ба артиш ки дирӯз оғоз ёфт баъзе минтақаҳои тоҷикистон аз иҷрои нақша хабар доданд аз ҷумла ноҳияи рашт дарвозу шуғнон шаҳри хоруғ ва деҳоти воруху чоркуи исфара нақшаи пешбинишударо бар зиёд иҷро карданд ба гуфтаи мақомот ҳамаи наваскарон бо хоҳиши худ ба комиссориятҳои ҳарбӣ ҳозир шуданд дар ҳоле ки ҳамасола бо оғози мавсими даъват шикоятҳо дар бораи тариқи сарбозшикор ё абад ва бурдани ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ расонаӣ мегардад як масъули ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳи тоҷикистон дар суҳбат бо нашрияи ҷавонони тоҷикистон гуфтааст барои муайян кардани ҳаҷми маблағ ва шакли пулакии хидмат дар кишвар санаде омода мешавад ин навъи хидмат дар қонуни нав ворид карда шудааст зимнан тибқи қонуни тоза аспирантҳо ва магистрҳоро ба хизмат сафарбар мекунанд ширкати сомон эр эълон кард субҳи имрӯз фурӯши билетҳо ба самти душанбе маскавро дар билетфурӯши агенти алоқаи ҳавоӣ оғоз намудааст интизор меравад ки ҳавопаймои ин ширкат рӯзи сешанбеи ҳафтаи оянда аввалин парвози худро ба ин самт анҷом бидиҳад қимати билет рафт сесчнӯ доллар ва бозгашт сачлсе доллар таншудаастширкати ҳавоии ютер мегӯяд парвози ҳавопаймои онҳо аз душанбе ба маскав соати дуи шаби сеюми апрел ба нақша гирифта шудааст ҳамаи дусадчнӯ билет ба ин парвоз ба фурӯш рафтанд сокинон дар бораи аз нархи таъиншуда баландтар фурӯхташудани билетҳоро шикоят мекунанд аммо оҷонсии авиатсияи шаҳрвандии тоҷикистон итминон медиҳад ки мақомоти масъул ҷараёни фурӯши билетҳо ба ин хатсаиро таҳти назорати ҷиддӣ гирифтаанд мансабдорони тоҷик ҳамасола то якуми апрел дар бораи дороиҳои худ ба кумитаи андоз маълумот ё эъломия пешниҳод мекунанд дар ин эъломия мақомдор бояд нависад ки чанд хонаву замин бустонсаром мошини сабукрав боркашон ва чӣ қадар авроқи гаронбаҳо ё саҳмия доранд ба фарқ аз соли гузашта имсол ҳамчунин аз мансабдорон талаб шудааст ки дар эъломия нишон бидиҳанд ки соҳиби чанд чорвои калони шохдор чорвои хурд аз парранда ва дигар нави ҳайвонот мебошанд дар тоҷикистон ҳудуди 20ҳа0 хизматчии давлатӣ кор мекунанд мансабдороне ки дар эъломия дороҳои худро пурра нишон намедиҳанд ҷазо мегиранд бинандагони азиз дар ин бора дар барномаи хабарӣ барои шумо тафсилот хоҳем дод вазорати нақлиёти тоҷикистон ва ширкати ҷопони diniкonstruction оиди бозсозии қиттаирои қизилқалъа бохтар созишнома имзо карданд аз ҳисоби маблағи грантии ҳукумати ҷопон ки беш аз с0 мллин долларро ташкил медиҳад зиёда аз 9ӯ километр ақиттаи роҳ таъмир мешавад интизор меравад босозии роҳи мазкур дар аввали соли 2у02с анҷом ёбад дар айни замон ҳудуди чил километр роҳи мошингарди душанбе бохтар бо маблағи 90 миллин доллари бонки осиёи рушд ашаадду соли пеш вазорати нақлиёт гуфта буд ки баъди бозсозӣ шудани роҳи душанбе бохтар он пулакӣ мегардад ин гуфтугузорҳо дар ҷомеа мавҷи интиқодро ба бор овард моҳи феврали имсол вазири нақлиёт гуфт ки масъалаи пулакӣ кардани роҳ дар баррасӣ нестсхаанавиди бомдод сархати хабаро ахбори титон ва ҷаонгуша دونستان فهمیدن است زمیما یا عقی مورو بگیرید хадамоти амнияти федералии русия мегӯяд дар қаламрави твер аз талоши ҳамлаи террористӣ ва инфиҷори яке аз иншооти муҳими энергетикӣ ҷилавгирӣ шудааст ба қавли ин хадамот ҷинояткор узви гурӯҳи ба ном давлати исломӣ ва зодаи осиёи марказӣ буда шиносномаи русияро доштааст гуфта мешавад ҷангҷӯ ҳангоми амалиёт ва нишон додани муқовимат нобуд карда шудааст дар маконе ки ӯ безарар гардид нирӯҳои амниятӣ силои оташфишон ва бомби худсохтро пайдо намуданд ҳомиёни ҳуқуқ ва муҳоҷирон баъзан ба дурусти ин гуна айбномаҳои мақомоти тафтишотии русия бо шубҳа менигаранд ва мегӯянд гоҳҳо чунин амалиётҳо саҳнасозӣ мешаванд мансабдорони афғон мегӯянд дар шаҳри ҷанубии ҷалолободи ин кишвар як зан афсари пулис ба қатл расид ахиран дар ин минтақа чанд зан аснои кушдорҳои ҳадафмандона ба ҳалокат расиданд сухангӯи пулис фаридхон изҳор намуд ки ин зани афсар я апрел дарроҳ ба хидмат мавриди ҳамла қарор гирифта бо ҷароҳатҳо ба шифохона интиқол ёфт ӯ ҳамон рӯз дар шифохона ҷон додааст касе то кунун масъулияти ин кушторро бароҳда нагирифт дар замоне ки музокироти сулҳи ҳукумати афғонистон бо толибон ба бунбаст мувоҷеҳ шуданд ҳамлаҳо ба кормандони давлатӣ донишмандон ҳомиёни ҳуқуқ ва рӯзноманигорони афғон афзоиш ёфтанд сиюми март дар шаҳри ҷалолобод ки маркази маъмурии вилояти нангарҳори афғонистон аст се зани ба қатл расиданд ки дар эмгузаронӣ бар зидди полиомилит саҳмгир буданд ҳамчунон моҳи гузашта дар ин устон гурӯҳи даҳшатафкани давлати исломӣ масъулияти куштори се зани корманди як шабакаи хусусии телевизиониро бардӯш гирифта буд бармегардем ба тоҷикистон додгоҳи вилояти хатлон дирӯз ҳукми се сокини душанберо барои ғоратгарӣ ва куштор дар ҳудуди ин вилоят эълон кард ҷиноят рӯзи шонздаҳуми ноябр содир шудааст дар ҳукми додгоҳ омадааст яке аз маҳкумшудаҳо дар бораи он хабар ёфтааст ки дар хонаи амакаш дар ноҳияи ҷайҳон маблағи калон нигаҳдорӣ мешавад ӯ дар ин бора ба ду шарикаш маълумот медиҳад ин ду нафар ба манзили маҳмадраҳим камолов омада дасту пои кӯдакашро баста ба сари ҳамсари соҳибхона матоъ ва ба гирди гарданаш скоч мебанданд зан ба ҳалокат мерасад ғоратгарон сию се ҳазор долларро гирифта ба душанбе бармегарданд додгоҳ ин се нафарро аз ҳабдаҳ то бисту панҷ сол аз озодӣ маҳрум намуд як омӯзгори мактаби миёнаро барои вайрон намудани қонуни танзим ҷарима карданд додситони кули тоҷикистон хабар медиҳад ки омӯзгори мактабе дар ноҳияи рӯшон зодрӯзашро дар ҳалқаи ч5 меҳмон ки аксарият ҳамкоронаш буданд дар ошхона ҷашн гирифтааст ҳамчунин ба ин маърака овозхонро даъват карданд ки низ нақзи қонун маҳсуб меёбад дар натиҷа бо қарори додгоҳ омӯзгор ва сароянда ҷарима шуданд ҳамчунин додситони ноҳияи рушон ба шуъбаи маориф баро ба ҷавобгари интизомӣ кашидани директори мактаб ва муаллимоне ки дар ҷашни зодруст ширкат доштанд ҳуҷҷати эътиноӣ фиристодааст тибқи қонуни танзим дар тоҷикистон таҷлили зодруст танҳо дар доираи оила иҷозат дода мешавад вазорати корҳои дохилии тоҷикистон аз боздошти зани сиюду солаи сокини ноҳияи носири хусрав хабар медиҳанд мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ӯро ба ташкили фоҳишахона муттаҳам мекунанд ба қавли манба гумонбар манзили худро барои муносибатҳои маҳрамонаи мардону занони сабукпо пешниҳод карда аз онҳо сад сомонӣ мукофотпулӣ мегирифтааст номбурда дар чор ҳолати ин ҷиноят гумонбар донисташуда нисбаташ барои далагии парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардидааст гумонбар маълум нест зимнан дар тоҷикистон тари ислоҳҳоро ба қонуни оила омода карданд ки нисбат ба шахсони дала ва соҳибхонаи фоҳишахонаҳо ҷазои сахттар аз ҷумла маҳруб намудан аз ҳаққи падару модариро пешбинӣ мекунад расонаи қазоқии хабар бсуч менависад як зодаи тоҷикистонро ки аз душанбе ба қазоқистон парвоз кардааст барои надоштани ташхиси тиббии covid-19 аз фурудгоҳи алмато ихроҷ намуданд маълум нест ин шаҳрванди тоҷикистон чӣ гуна бидуни санади ташхиси манфии коронавирус ба ҳавопаймо роҳ ёфтааст зеро доштани ин гуна маълумотномаи тиббӣ яке аз талаботи асосӣ барои сафар ба шаҳрвандон ба давлатҳои дигар маҳсуб мешавадба яксола дар аввали моҳи март байни душанбеву алмато парвози доимӣ барқарор гардид ширкатҳои ҳавоӣ пайваста таъкид мекунанд ки бидуни доштани ташхиси тиббӣ ба ҳавопаймо роҳ дода намешаванд ҳоло дар бораи қурби асори хориҷӣ бароятон бинандагони азиз мегӯям бонки милли барои имрӯз дю апрел нархи як долларро 11 сомониву 31 дирам ва як евроро 1с сомониву 30 дирам таъин кардааст арзиши 1зр рубли русӣ расо 148 сомонӣ нарх гузорӣ шудааст ки нисбати рӯзи гузашта ду сомониву 1ҳ дирам камтар мебошад дӯстони азиз ин буд чанд хабаре ки то ин соат ба дасти мо расид ахбор аз ин бештарро дар барномаи хабарӣ се соат пас мунтазир бошед то мулоқоти навбатӣ бароятон барорикор ва рӯзи хуб мехоҳем